Салам, дарсои забони англисӣ дар канали Universe. Дарси якум. Алифбои забони англисӣ. Чӣ хеле ки мо шумо медонем, алифбои забони англисӣ дорои 26 ҳарф мебошад ва онҳо дар ин ҷо оварда шудаанд: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ман мехостам ки шумо ба ҳарфҳои Y, V, U, R, Q, H ва E бештар аҳамият медодед. дар ин ҷо бошад, то ман якҷоявии ҳарфҳоро овардам ва чӣ хеле ки шумо мебинед, дар калимаҳои забони англисӣ вақте ки якчанд ҳарф якҷоя оянд, онро бо ҳар тарз талаффуз мекунанд. ва дар ин ҷо бошад, ҳарфҳои T, I, O, N дар якҷоя ки оянд, он гоҳ ҳамчун шин талаффуз карда мешавад ва Сион бошад, низ ҳамчун шин талаффуз карда мешавад ва туре дар калимаҳои забони англисӣ ҳамчун ча талаффуз карда мешавад ва чӣ хеле ки шумо медонед, вақте ки ҳарфи S бо ҳарфи H дар якҷоягӣ ояд, он гоҳ ҳамчун ҳарфи Ш талаффуз карда мешавад ва ҳарфи C бо ҳарфи H дар якҷоягӣ ояд, он гоҳ ҳамчун ҳарфи Ч дар баъзан ҳолатҳо бошад ҳамчун К талаффуз карда мешавад ва ҳарфи И бо ҳарфи A дар якҷоягӣ ояд, он гоҳ ҳамчун И талаффуз карда мешавад ва ҳарфи П бо якҷоягии ҳарфи H ояд, он гоҳ ҳамчун ҳарфи Ф мехонем. ва агар ҳарфи К бо ҳарфи Н дар якҷоягӣ ояд, он гоҳ мо ҳарфи Кро намехонем ва инчунин агар ҳарфи W бо ҳарфи R дар якҷоягӣ ояд, мо он гоҳ ҳарфи W-ро намехонем ва агар пеш аз ҳамсадои L ҳарфи A ояд, он гоҳ мо ҳарфи A-ро ҳамчун ҳарфи O талаффуз мекунем ва агар ду садоноки И дар якҷоягӣ оянд, мо он гоҳ инро ҳамчун И талаффуз мекунем ва агар ду садоноки О дар якҷоягӣ оянд, ҳамчун У талаффуз мекунем ва дар калимаҳои забони англисӣ вақте ки ҳарфи X ояд, мо инро ҳамчун Гз талаффуз мекунем ва як қоидаи дигар, вақте ки ҳарфҳои G ва C дар якҷоягӣ бо садонокҳои Y, E, I ояд, он гоҳ мо ҳарфи G-ро ҳамчун J ва ҳарфи C-ро бошад ҳамчун С талаффуз мекунем. дар дигар ҳолатҳо бошад, ҳарфи G-ро ҳамчун ҳарфи Г ва ҳарфи C-ро ҳамчун ҳарфи К талаффуз мекунем. Как мы уже знаем, английский алфавит состоит из 26 букв, 6 из них это гласные, а 20 это согласные. Гласные это A, E, I, O, U, Y. Как вы видите, здесь приведены некоторые произношения букв, когда они приходят вместе в английских словах. Ну, Тион и Сион это произносится как шин, а Туре это как ча. S и H, когда вместе приходят, это как ш произносится, а C и H, когда вместе приходят, это как ч, а в некоторых случаях как к. Когда буквы И и A вместе приходят, это произносится как
И. P и H, когда вместе приходят, то это произносится как P. А если буква K приходит вместе с буквой N, тогда мы букву K не произносим. А также, когда буква W приходит вместе с буквой R, мы букву W не произносим. Когда перед L, то есть буквой L, A придет, мы букву A читаем как O. Когда две гласные И приходят в английских словах, то мы это читаем как И. А когда два О, мы тогда это читаем как У. А букву X в английских словах мы произносим как Z. Еще одно правило, когда буквы G и C приходят вместе с гласными Y и I, тогда мы произносим букву G как G, а букву C как C. В остальных случаях мы произносим букву G как G, букву C как K. Даринчо уколама оларда шудас. Ман мехостам уколамаро танху ба забони англиси хонам. Hello, hello, how are you? I am fine, thanks. And you? Good, thanks. What's your name? My name is. And my name is. How old are you? I am years old. Where are you from? I am from Tajikistan. I am from Russia. Where do you live? I live in Moscow. Where do you live? I live in Dushanbe. What do you do? I am a student. And you? I am a pupil. Ман мехостам ки шумо ин муколамаро то дарси оянда аз худ мекардед. Здесь был приведен маленький диалог. Я бы хотел, чтобы вы запомнили этот диалог до следующих занятий. Ну, на этом занятие закончилось. До следующих встреч.